رسوی ما چی میشه؟ رسوی ما مقصد ایت نام شما خریدن میکنیم اشوت خدمت. Барахшам. Салому алейкум мардуми политехникум. ассалому алейкум барҳама, иншоалло ҳаматон суд ҳастин, хуб ҳастин. Хоб қарор дорем бардорон дар Москва аэропорти Внуково. Хоб бисёр нашоди граница мепурсен ки граница чӣ хелай рафта омаданаш. Мо мақсад ба хулоса омадем ки ҳамира ба гап неу барем ай пеш нишон диҳем ки шумо бинин аҳволаш чӣ хелай хоб рафта омадан, чӣ хелай бачаҳо чӣ хел рафта омадаистанд. мақсад камтар мо дертар омадем уже ҳама бачаҳо гузаштагиан регистратсияра. мақсад самолёт оза шитестанд, ҳамин сабаб вақте фуромадан ё ай фуромаданшон месиёмка мекунем ё ки граница меоянд рафта омадан чӣ хелай мақсад ҳаракат мекунем худам то границара барам ко аҳволи границара бинем чӣ гап корай алло нигоҳбони ҳама нигоҳ кунед ҳамаша мефаҳмед чӣ гап корай нашоти бедокументо нашоти печатҳои фалшиви нашоти золотаи корона бисёр проблемаҳо ҳастанд ки мақсад муҳоҷиро бисёртар ҳамин проблемаҳо ки рӯбарӯ ҳастанд ҳамонро гап мезанем то охири навор тамошо кунед иншоалло ҳама мефаҳмед. Superando todo lo que sea. рейсои мо чӣ хел мешавад? рейсои мо мақсад ай Москва ё Питер мешавад. вақте ай Москва бошем хоб ҳар душад ай Москва Питер через Челябинск билет самолётон то Челябинск мегирем. ай Челябинск 150 километр мемонад. хоб ба мошин граница мебарем меорем туда обратно обши як сутка 24 соат билети туда обратно то мешавад. вақте ки шумо ай компания мо мерем мо обратно билети шумо да успеҳда мекунем и ай шоти компания хоб билети нав харида мешавад. ҳозирашна мисол дальше може 3 моҳ 4 моҳ аст аллоҳ медонад чӣ наша ҳозирашна ҳамин қонун вақте ки шумо опаздат кардем мисол айби мошид айби водители мошид мо билети нав шумо да харида мекунем ай шоти хидмат ягон суми зиёдӣ наметавем. ё ки мо тақдир дорем ё ки мо саволи Челябинск хеле ҳар гарма на аэропорт омадем авто аҷоиб хушро. хоб вақте ки мо мақсад пассажирро аэропорт меорем аввал кафе дорем наздики ҳамин аэропорта 5-6 километри сар аэропорт мақсад ки ягон чӣ мехӯрам ки дар граница дараф пахти чӣ нагирам ҳамин кафеда меорем кафе ҳалвай ина бачаҳо ин ҳами се мошин главни недиташ вақте одам бисёр шид се мош ба хизмати компанияи рӯи сафед мошинаи рӯи сафед граница мебарам меорам. мошинохай мошинаи наван алҳамдулилло иш 7 одамай ҳисоб мешавад. граница омадаген мо как нестем мошини корияри ишнаха одам дорем шак равна тема кора нишасиён кунем ишам ҳисоби 7 одама мошинаи нав дар хизматам. мушакашон дар тайсар менан хоб менан агар очад бисёр боша алҳамдулилла мо дорем биёчад мегузарем иншоалло. нави се мошин мошинаи рӯи сафед и короче бародаро 7 одама агар он ка шалпар боша бегем дар қафо болиштар тамом последний рад ҳисоби багаж ҷахем хоб ки мегем ша
ина бародаро дар границаем. Хай очерат будне ки хела пеш моягем. Иншалло 1-2 соата уже бо обратно медроем тарафи Россия. ина мошинои мо ина пассажиромон. Иншалло 10 соат ё 3 соата обратно бо медроем Россия. бародаро пеш ҳами граница омадан мақсад паспортои хитоням проверка кунӣ бара хуша. аз як бардар омадай мақсад паспорташ барақш нестай. нем паучирад нем қачи ҳеҷ чишид. амка гузаштаношам паучирад ҷида карданаш ҳеҷ чишид. мақсад бо мерава Москва посолство консул паспорти нав мегира. мақсад расходаш чанд вайнойши да просто бачара. таги 50,000 зиёд минус бача. барои ин обязательно чизотуна проверка кунем паспортотуна барақуша. бисёр моментҳо даста ки хелаш мебара адел мекана барақша. ту намебини охи ки мақсадам барақша аст. обязательно пешаи бромадан проверка кунем. граница дем. иншаллоҳ ягон соат пас может мебурем. чида гардонданы? чида гардондан? Паспорта. Барои чиш? Паспорта ман ӯ рӯз проверка карда доменто. Аҳа. ахша мекунам ҳава кандаган. Варақшам? не варақаш. охи ҳама 100% се варақш несай 22 27 ина. 22 27. консул мери ҷура 15000 паспорти нав. асоси замерам. Тоҷикистон. не бародармон да Москва да магазин кор мекардай. номша нагирем. чӣ хел рафта омадӣ? 100% забон. Нам же хона дاشتم мод пага насим мерем. ай Москва ё Питер омадӣ худа? Москва. Москва. проблема чӣ буд рафта омаданда? Ам проблема арзон даем шуда да проблема. документҳо чӣ буд? Документҳо 100% да бача. Бадуя ҷидсети ага гузаштем. мақсад ки бе проблема омадӣ. ҳал мешавад буд проблема. хе гайри депо. гайри депо ҳам бача. Сада aka. Биё тағала фикр кунем. эй бо бачаҳо пага саҳар уже билет дорам. нимаш обед, нимаш саҳар Москва. бачаҳо уже кагнадаи хонаи дигари зак бачаҳо ховам пасиён канаки. ина бародаро рафта омадан. ягон камбудӣ ҳаста? гап нест. барори кор шудам. ина бародари дигарамон. акиҷо будӣ бародар? ай соракаҷон. граница рафти омадиам? проблема чӣ буд барои рафта омадан? Просто переска кандар. срок тамом шуд переска граница. Патент. ай Москва омадӣ? ай Москва омадем. чӣ хеле мақсад рафта омад шароиту чӣ хеле компания беҳтарин бо ина мақсад квартира бо обеспеч ҳамаш хушо мекунан ҳамаш туғри ягон камбудӣ буд ами тарафи компания рӯи сафед масъала шуд буд тараф рӯи сафед ягон камбудӣ наба ҳама 100% чотка бо ина мақсад квартира обеспеч ҳама 100% чотка марҳамат кунем биёед компания рӯи сафед зинда бошем. наки рафтем. эй бародармон уже граница рафт омад. чизе ки ҳастай холисаниллоҳ бугу брат. чизе ки ҳастай чӣ хел рафте омади холисаниллоҳ. ягон касра маҷбур намекуна. салом алейкум аввал. короче акай мардаки гап че мами ки 2-3 сутка мерай раҳ даку ба мошинака миёнот маиб мешава исусуд инами акош билета мегиран 100%. аэропорт миан встречат чон билета мегиран аэропорт миан встречат мекунан мебаран граница 100% мегзаронанд миёян бо ин хай комнатачаи ништягака чотка условиёш беҳтарин дам мегири пага саҳар барвақт мехези бо мегиран обратно мебаранд аэропорта. туда обратно обш рафта омадан чанд вақт мешавад дада? ами 1 сутка. 1 сутка рафта. 1 сутка. билет туда обратно гифтагиам? о ака. кай гифта буди билетча? ами короче 3-4 рӯз пеш. чанд ҳазор обш рафта омадан қатъиян билет мошин ношкати. ҷои хоб ҳамаш. 21000 22000 ғалати не ки зато комфортни ака. ин 3 рӯз пеш гифти. агар ту мисол 10 рӯз пеш мегифти 17 18 15000. о 100% ин мардак хуб намӣ 18000 гирифтан. ина пешай ман билета гирифтам. 18000. баъми одамое ки билети обратно гифтагӣ набудан хичон омадан чӣ гуфтани чӣ хел шидан рафта омадан? ахмақ шидан ака ина ози обратно
15000 20000 тоқа брат на Я билетчум. я билетчум Ҷа ғайри суми такси, я билет, суми такси хӯрдан, ҳамаш бо ида отдельно ғалт. адельни Аги 40000 ғалтиз начи. 100% ба дили пирами я рис мекунӣ рис намекунӣ да мақсадака я рис мекунӣ билет туда брат на мегирӣ зато арзон меғалта иншоалло мераи соғ саломат мегардим ё бо темболи амиҷа иштияк буда миграниста мақсад соз буда да Мақсад проверка қожоски бадам набуд. жёски неста да иҷадака амин мора амин рости гап 3 соат ман кардан уши Границада. о 3 соат ман кардан короче якад рафтем омадем ҳаман иштияк не насиб боша иншоалло пага мебарам бо Аэропорт. аэропорт Москва. абрат нароимон мекунад москва мезанем мерем Ина бародаро чизе ки буд холисан лилло худаш гап зад. Ин бачае ки отажда салон рӯй кард. Ягон камбудӣ боша ай тарафи мо, ай тарафи водитело пасту баландиш да боша ай ҳаматон хай бахшиш. не ама сада ягон камбудӣ неста Гап нест. салому алайкум мардуми политехникум Ина.